якдигарбахшӣ пеш аз моҳи мубораки Рамазон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. шунавандаи азиз, шояд рӯзе аз рӯзҳо туро ғайбат карда бошам. хоҳ нохоҳ забон дар нафси ман ва ё бо ҷамоат, бо қасд ва ё бо ихтиёр мелағжад. умед дорам ки маро мебахшӣ. агар туро ғайбат карда бошам, ман яқин кардам ки худованди мутаол шахси ғайбаткунандаро намебахшад то он даме ки шахси ғайбатшуда ӯро набахшад. ин паёмакро ба ҳар касе ки дар рӯи хати ман буд фиристодам. ин на ба хотири заифу бечорагии ман аст, балки ба он хотире ҳаст ки ман аз он худое ки замину осмонро офаридааст метарсам. ту ҳам ба дӯсту рафиқонат ин паёмакро равон кун ва аз онҳо бахшиш пурс. агар маро бахшида бошӣ, ба паёмаки ман ҳатман ҷавоб деҳ. ин паёмакеро даъвате мекунем ки барои якдигар бахшӣ. биёед дилҳоямонро аз ғайбат пок созем. хоҳиш мекунам ки маро бубахшед, зеро марг ногаҳон аст. худо шоҳид аст ки ман ҳар яки шуморо бахшидам. ин паёмакро як даъвати сози холисона якдигарбахшӣ баҳри поксозии қалб пеш аз моҳи Рамазони муборак эълон менамоем. пешкаш аз канали EFM TV буд. дан сиҳату хонаобод бошед. хайр.